Шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар баробари ба танзим даровардани ҳаракати воситаҳои нақлиёт ва пешгирии қонунвайронкунӣ ва тартиботи ҷамъиятӣ, ҳамчунин ҷиҳати пешгирии ҳодисаҳои роҳу нақлиёт ва омодагии ҳаматарафаи фаъолияти корхонаву идораҳо, муассисаҳои давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгард, корхонаи фаръии хоҷагии манзиливу коммуналии шаҳри Хоруғ назорати ҳамаҷониба барои омодагӣ ба фасли тирамоҳу зимистон роҳандозӣ намуда, барои саривақт тоза намудани роҳҳои автомобилгарди аҳамияти байналмилалӣ ва маҳаллӣ дошта, аз боридани барф, тармафурӯӣ дар баъзе ҷойҳои хатарзо, яхбандии роҳҳо дар роҳҳои автомобилгарди шаҳру ноҳияҳои қаламрави вилоят зери назорат қарор доранд. Қаламрави вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз ҷиҳати мавқеи ҷуғрофӣ аз сатҳи баҳр баланд буда, барфи зиёд ва дараҷаи сардии ҳаво ҳамасола дар фасли зимистон ба мушоҳида мерасад. Аммо зери назорати шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии Раёсати Вазорати корҳои дохила дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон масъулини истифодабарии роҳҳои автомобилгарди вилоят муваззаф карда шуда, барои саривақт тоза намудани роҳҳои автомобилгард аз барфу тармафурӯӣ ва дигар ҳодисаҳои роҳу нақлиёт, таъмини ҳаракати мунтазами воситаҳои нақлиёт ва пиёдагардон ва фароҳам овардани шароити мусоид корҳои фаҳмондадиҳии пешгирикунандаро дар ҳамаи идораву корхонаҳои дахлдор роҳандозӣ намуда истоданд. Ин навбат кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таҳлилу мушоҳидаҳои фаъолияти кори муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгард дар ноҳияи Шуғнон ва минтақаи Ғундро мавриди санҷиш қарор доданд. Бояд қайд намуд, ки санаи 15 ва 16 ноябр дар шоҳроҳи Душанбе Дарвоз Хоруғ Мурғоб дар километри 763 минтақаи Ғунд, мавзеи Кӯтезак, бинобар номусоидии боду ҳаво, боридани барфи зиёд, роҳ муваққатан маҳдуд гардид ва барои ҳаракати воситаҳои нақлиёти калонҳаҷм монеа пеш омад. Бо супориши роҳбарияти шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии Раёсати Вазорати корҳои дохила дар вилоят аз ҷониби муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгард дар ноҳияи Шуғнон ва минтақаи Ғунд ба мавзеи Кӯтезак як адад техникаи барфтозакунии трактори тамғаи Т140 равона карда шуд ва роҳ тоза карда шуда, ҳаракати мунтазами воситаҳои нақлиёт барқарор гардид. Дар ҳудуди ноҳияи Шуғнон дар километри 763 дар мавзеи Кӯтезак бинобар боридани барф воситаҳои нақлиёти калонҳаҷм ба мушкилӣ дучор шуданд ва бо супориши сардори ситоди байни идоравӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон як адад трактор тамғаи Т130 ба ин мавзеъ равона карда шуд ва айни ҳол дар ин мавзеъ барф тоза карда истодааст. Зимни санҷишу мушоҳидаҳо дар роҳҳои автомобилгарди минтақаи Ғунди ноҳияи Шуғнон маълум гардид, ки бинобар саривақт тоза накардани роҳ ва паҳноияш барои ҳаракати воситаҳои нақлиёт мушкилот эҷод намуда, дар бисёрии мавзеъҳо яхбандии роҳ ва захираи ками маводи зидди лағжиш ба мушоҳида расида, аломатҳои дар канори роҳ буда бо сифати паст ва берангу бор ва кӯпрукҳои мошингузар аз барф пурра тоза карда нашудаанд. Таҳлилу санҷишҳои кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар ноҳияи Шуғнон низ барои он равона карда шудааст, ки чораҳои заруриро барои пешгирии рух додани садамаҳои роҳу нақлиёт чораҷӯии пешакӣ намоянд. Аз мушоҳидаҳо дар роҳҳои автомобилгарди ин минтақа маълум гардид, ки гарчанде дар анбори муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Шуғнон аломатҳои роҳ, либос ва пойафзоли гарм мавҷуд бошад ҳам, на ҳамаи кормандон дар роҳ таъмин ва аломатҳои роҳ бо сифати хубу нав дар ҷои муқаррар гардида гузошта шудааст. Танҳо баъд аз таҳлилу мушоҳидаҳои кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар вилоят камбудиҳои ҷой дошта бартараф гардонида, маводи зидди лағжиш дар роҳҳо пӯшонда шуда, кормандони муассиса бо либоси гарми зимистона ва пойафзоли гарм таъмин гардиданд. Гарчанде кору фаъолият дар муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгард ба роҳ монда шуда бошад ҳам, пурра ба талабот ҷавобгӯ набуда, роҳбарият ва масъулини муассисаи роҳдориро муваззаф менамоянд, ки дар самти нигаҳдории роҳҳо ва саривақт тоза намудани минтақаҳои ба ин муассисаи роҳдорӣ вобаст гардида диққати ҷиддӣ равона созанд. Бояд қайд намуд, ки дар тавозуни муассисаи мазкур 11 адад техникаи роҳтозакунӣ мавҷуд буда, 10 тояшон барои зимистонгузаронӣ омодаи кор буда, як адад техникаашон таъмирталаб мебошад. Дар тавозуни муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди минтақаи Ғунди ноҳияи Шуғнон 233,5 километр роҳҳо мавҷуд ҳастанд. Аз онҳо 189 километр роҳҳои аҳамияти байналмилалӣ мебошад ва 44,5 километрашон роҳҳои маҳаллӣ ҳастанд. Дар тавозуни минтақа 11 техника мавҷуд буда, аз онҳо як техника таъмирталаб мебошад, 10 техника омодаи кор ҳастанд. Маводи зидди лағжиш барои зимистонгузаронӣ қадқади роҳҳо захира карда шудааст. Инчунин дар вақти зимистон бо мошини қумпоша пӯшидани қум қалқариро аз карьерҳои деҳаи Сишт ва деҳаи Вуж истифода бурда мешавад. Барои коргарони муассиса аз Вазорати нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон 24 ҷуфт пӯшоки зимистонӣ ва 48 ҷуфт пойафзол дастрас карда шуд. Пӯшоки зимистонӣ ва пойафзол байни ҳол аз нуқтаҳои боло, яъне аз мавзеи Ағбаи Кӯтезак ба ин тараф тақсим карда шуда истодааст. Дар мавзеи Ағбаи Кӯтезак мувофиқи нақша ду адад техника, булдозер Т-140 ва боркураки фронталии ЗЛ-50 вобаст карда шудаастанд. Бояд қайд намуд, ки аз ҷониби кормандони шӯъба ва шӯъбачаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилоят оид ба омодагиҳо ба фасли зимистон дар муассисаҳои нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди вилоят бо масъулин корҳои фаҳмондадиҳӣ ба роҳ монда истоданд. Шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар Вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон барои дар ҳолати хуб нигоҳ доштани роҳҳои автомобилгарди Вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз ҳамаи муассисаҳои давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди вилоят талаб менамояд, ки баҳри пешгирӣ аз бандшавии роҳҳо, садамаҳои роҳу нақлиёт ва омодагӣ ба фасли зимистон ба роҳҳои автомобилгард диққати ҷиддӣ равона созанд.